муассисаи давлатии гимназияи деҳаи ғӯсар соли 1996 дар базаи бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ташкил ёфтааст. муассиса аз ду бинои якқабата иборат буда, бинои якум соли 1949 ва бинои дуюм соли 1959 сохта шудааст. биноҳо бо ҳамкорӣ бо кумитаи падару модарон, собиқ хатмкунандагон ва сарпарастон таъмир карда шуданд. бинои муассиса аз 13 синфхона, хонаи омӯзгорон, кабинети директор, кабинети технологияи информатсионӣ, кабинетҳои фаннии биология, физика ва математика, кабинети созмони хонандагон, китобхона, кабинети таълими меҳнат ва дигар синф кабинетҳо иборат аст. дар муассиса шумораи умумии хонандагон 470 нафар буда, аз онҳо 240 нафарашон духтарон мебошанд. миқдори умумии омӯзгорон дар гимназия 30 нафар, аз ҷумла занон 25 нафарро ташкил медиҳанд. хонандагон бо сару либоси мактабӣ ва китобҳои дарсӣ таъмин буда, ба дарсҳо сари вақт ҳозир мешаванд. соли равон 3 нафар хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассиса Исоқова Шукрона, Қаландарова Шукрия ва Ҷумаева Моҳсимо гирандаи стипендияи президентӣ гардиданд. ман Исоқова Шукрона хонандаи синфи деҳи гимназияи деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти лоиқ Шералӣ мебошам ва ҳамчунин гирандаи стипендияи президентӣ мебошам ва дар озмунҳои мактабии фаъолона иштирок менамоям. ман аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалии Раҳмон хеле шод ҳастам ва ваъда медиҳам, ки аз ин пас низ дар корҳои ҷамъиятии фаъолона иштирок намуда, дар озмунҳо низ сазовори ҷойҳои аввал гардам. омӯзгорон чӣ хел дарс медиҳанд? омӯзгорон хеле хуб дарс медиҳанд. ман аз тарзи дуруст истифода бурдани вақти омӯзгорон розӣ ҳастам, яъне вақтро дуруст истифода мебарам. аз ҳама хуб кадом омӯзгор дарс медиҳанд? ба шумо дарси кадом омӯзгор бештар маъқул аст? Шарипов Мақсудулло аз забони хориҷӣ дарс медиҳанд. ман аз дарси он кас розӣ ҳастам. соли таҳсили 2024-2025 дар муассиса 20 синфхона ташкил карда шуд, ки дар онҳо 470 нафар хонандагон дар ду баст таҳсил мекунанд. дар муассиса 4 синф кабинети тажҳизонидашуда ташкил карда шуда, дар ин кабинетҳо хонандагон аз фанҳои физика, биология, математика ва технологияи информатсионӣ дарс меомӯзанд. синфҳои боқимонда бо асбобҳои дарсӣ аёниятҳо оро дода шуда, омӯзгорон дар рафти дарс аз онҳо босамар истифода мебаранд. дар муассиса аз соли 2019 инҷониб хонандагон дар озмунҳои шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. аз ҷумла Муҳаммадиева Шифо дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни забон ва адабиёти тоҷик дар соли 2021 иштирок карда сазовори ҷойи сеюм гашта бо медали биринҷӣ сарфароз гардонида шуд. Раҳимова Сабина соли 2022 аз фанни забони русӣ дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойи сеюм гашта бо медали биринҷӣ сарфароз гардонида шуд. хонандаи синфи 6 Давлатов Ашрафҷон дар озмуни Тоҷикистон дар оинаи таърих иштирок намуда, дар даври вилоятӣ соҳиби ҷойи ифтихорӣ гардид. ман Давлатов Ашрафҷон хонандаи синфи 7 гимназияи деҳаи ғӯсар мебошам. ман соли гузашта дар олимпиадаи дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ширкат карда дар ноҳия сазовори ҷойи аввал гаштам ва ба даври вилоятӣ рохат гирифтам, ки дар он ҷо ман соҳиби ҷойи ифтихорӣ гаштам. ман имсол ҳам дар олимпиадаи таърих иштирок карда сазовори ҷойи дуюм гаштам ва ҳоло тайёриамро барои олимпиадаи дар даври вилоятӣ дида истодам. ман асарҳои шоҳнома, боз асарҳои Сотим Улуғзода ва Субҳи ҷавонии мо хондам, боз ва китоби мухтасари Ҳамид Алом ва китоби мухтасари тоҷикони Алома Бобоҷон Ғафуровро аз худ кардам. ман ва аз ҳамкориҳои ҷаноби олии муҳтарам Эмомалии Раҳмон хеле баҳравар гаштам ва мехоҳам, ки дар оянда низ Тоҷикистонамон ободу зебо бошад. солҳои баъди хонандагон дар озмунҳо иштирок карда сазоворҳои ҷойҳои намоён гаштанд. мактаб ба ту ёд медиҳад илму адаб. мактаб зи ту мебарад ғаму ранҷу таъаб. як нуқтаи мухтасар зи мактаб гӯям, одам нашавад касе магар аз мактаб. боиси ифтихор аст, ки тӯли 25 сол инҷониб ман дар муассисаи давлатии гимназияи деҳаи ғӯсар кору фаъолият мекунам ва ифтихор аз номи баланди омӯзгорӣ дорам. ҳамчун омӯзгор фахр мекунам, ки шогирдои шоиста тайёр кардам. шогирдонамон дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фуруғи Субҳи доноӣ, дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ тоҷикон оинаи таърихи миллат, ин фуруғи маърифат иштирок менамоянд ҳамасола, ҷойҳои ифтихориро соҳиб мешаванд ва ин боз мехоҳам
миннатдории худамро ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат эмомалӣ раҳмон иброз дорам ки ҳамасола барои баланд бардоштани маоши омӯзгорон мусоидат менамоянд ва ман аз номи кулли омӯзгорони гимназияи деҳаи қайсар ваъда медиҳам ки мо то ҷон дар рамақ дорем барои таълиму тарбияи насли наврас, барои тарбияи онҳо дар роҳияи ватандӯстиву ҷавонмардӣ хизмат менамоем. дар муассиса таълими фанҳои забони русӣ ва англисӣ хуб ба роҳ монда шудааст. омӯзгорони ин фанҳо дорои маълумоти олӣ буда кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки сатҳи дониши хонандагон аз ин фанҳо баланд бардошта шавад. муассиса бо омӯзгорони забони русӣ ва англисӣ таъмин мебошад. шумораи хатмкунандагони муассиса ки дар давоми солҳои 2019-2024 ба донишгоҳу донишкадаҳои ҷумҳурияи тоҷикистон ва кишварҳои хориҷӣ дохил шудаанд 101 нафарро ташкил медиҳад. ҳамасола хонандагон дар озмуни илм, фурӯғи маърифат иштирок намуда кӯшиш менамоянд ки ихтироъҳои худро пешкаши умум гардонанд. хонандагони ихтироъкор Бердиев Сино, Раҳмонов Муҳаммадҷон, Муродов Алишер мебошанд. дар муассиса таълими фанҳои дифои ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонӣ хуб ба роҳ монда шуда ба хонандагон аз ин фанҳо омӯзгорони собиқадор Шарипов Мақсатулло ва Ҳамроқулов Раҳмонқул дарс медиҳанд. ин омӯзгорон кӯшиш мекунанд ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ҷисману рӯҳан обтоб ёфта тарбия намоянд. ин аст ки хонандагон дар мусобиқаҳои варзишӣ байни мактаби иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардида бо сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳисси ватандӯстӣ дар замири хонандагон ҷой гирифта имрӯзҳо 3 нафар хатмкунандагони муассиса дар сафи қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурияи Тоҷикистон бо сари баланд хизмат карда истоданд. ман Пирова Парвина, омӯзгори фанни забони англисӣ дар деҳаи Ғӯсар, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шеравӣ кору фаъолият дорам. ман муовини директор оид ба тарбия шуда кор мекунам. дар гимназияи мо 470 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. ҳамаи хонандагон бо формаи мактабӣ таъмин мебошанд. дар гимназияи мо хонандагоне ҳастанд ки стипендияи президентӣ мегиранд. Исҳоқова Шукрона хонандаи синфи да, Қаландарова Шукурия хонандаи синфи да, Ҷумаева Муҳсимо хонандаи синфи 9. инҳо 3 нафар гирандагони стипендия мебошанд. ҳамаи хонандагони мо бо дониши хубу аъло таҳсил менамоянд. ҳама сари вақт ба мактаб ҳозир мешаванд. корҳои таблиғотӣ ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон дар муассиса дуруст ба роҳ монда шуда аз тарафи омӯзгорони таърих ва ҳуқуқ ва намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ пайваста чорабиниҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. дар мавзӯъҳои терроризм ва экстремизм конференсияҳои фаннӣ гузаронида шуда оиди шомил нашудан ба гурӯҳҳои ифротгаро ба хонандагон пайваста маълумот дода мешавад. ман Ҷумаева Гулсадаф Муҳаммадиевна, сарвари муассисаи давлатии гимназияи деҳаи Ғӯсар мебошам. ин муассиса соли 1996 ташкил ёфтааст. муассиса аз ду бино, бинои якум соли 1949 ва бинои дуюм соли 1959 сохта шудааст. ҳамасола бино аз ҳисоби ассотсиатсияи падару модарон таъмир карда мешавад ва ҳамеша дар ҳолати омодагӣ аст. дар муассисаи мо 470 нафар хонандагон таҳсил менамоянд ки аз онҳо 240 нафарашон духтарон мебошанд. ба ин хонандагон 30 нафар омӯзгорон сабақ медиҳанд ки шумораи занҳо 25 нафар мебошанд. соли гузашта хатмкунандагони синфи 11 32 нафар буда 80% онҳо ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ва ба донишкадаю донишгоҳҳои Тоҷикистон дохил шуда таҳсили илм карда истоданд. дар муассиса 20 синф ҳаст ва шумораи синфхонаҳо 13 синфхона буда дар ду баст таҳсил идома дорад. зимистонгузаронӣ низ ба сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. 10 дона ангиштсанг ба тариқи шартнома аз кони ангишти моҳир дастрас гардид ва пурра ҳамин сол мо зимистонгузарониро хеле хуб ба роҳ мондем. ҳамаи синфхонаҳо гарм буда шароитҳо барои хонандагон ва омӯзгорон муҳайё карда шудааст. мо аз ҳисоби шӯъбаи маориф ва ғамхориҳои
мудири маориф ки нисбати мактаб хеле зиёд шуд баъд аз ба сари қудрат омадани мақсадулло усмонзода, ман дар давоми сарварии худ барои 2 синфхона мизу курсӣ гирифтам ва 1 адад компютер гирифтам ва 3 кабинети муҷаҳҳаз барои мактаб аз ҳисоби мудири маориф ва вазорати маориф дода шуд. Кабинетҳои фанни физика, биология ва математика ки имрӯз омӯзгорон метавонанд аз пурра аз ин кабинетҳо истифода баранд ва сатҳи сифати таълиму тарбияро дуруст бароҳ монанд. дар муассиса корҳои ободонӣ чӣ тавр бароҳ монда шудааст? ҳамасола дар муассиса корҳои ободонӣ пайдарҳам бароҳ монда мешавад ва имсол мо тавонистем толори варзишӣ ки дар ҳолати садамавӣ қарор дошт бо якҷоя бо ассотсиатсияи волидони гимназия онро пурра таъмир намоем ва онро бонпӯш кардем. аз ҳисоби хаткунандагон низ кӯмак расид ва ҳоло дар давоми сол метавонем пурра онро таъмир намоем ва ба истифода диҳем то соли таҳсили нав. баҳри иҷрои қонуни ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон, тарбияи ҳаматарафаи онҳо дар амал татбиқ намудани қонуни мазкур дар асоси нақшачорабиниҳо ва татбиқи иҷроиши фармоишҳои шӯъбаи маориф ва ҳисоботҳои эҷодӣ, дарсҳои кушодаи намунавӣ ва маҷлисҳои умумии муассисавии падару модарон гузаронида мешаванд.